Салом алейкум, бардораи азиз. Боз як бор гирифта шумода ба шабакаи специалисти ки ва бисёри нафарҳо мегуфтанд ки дар комментариҳо менавиштанд ки яъне чорнамаи корта нишон медиҳӣ ва охирша нишон намедиҳӣ. Ина бибинед бардораи азиз ки вақте ки мо порча ба навор гирифтем, яъне чорнамаи кори мисол абои кашидан краска задан ҳамаша ба навор гирифтем, яъне монтаж кардем ва ма бовар дорам ки ҳамаша тамошо кардаги ҳастем бардораи азиз. Ина охири кори мо, яъне кори чистовой. Ина дар омадем бардораи азиз квартира якхонага бинед ки чӣ қадар калон аст. Вай намедонем аввал ба санузелиш бардораи азиз, санузел ина полуш калидор кафел шахмат вана санузел тажам шахмат задаги аст, яъне ба тарзи калидор задаги нест, бигем ихе задаги аст розру. Ва бинед бардораи азиз ки ҳама айнани гипсакардон қатияи гипсакардон, яъне ман мисол чорнавошам мондаги астем ки тамошо кардаги астед, гипсакардон ва яъне кору кардаги аст, ҷое ки мисол декор кардаги астем бардораи азиз, нигоҳ кунед кафели сафед омадаги аст, д намуд се намуд кафел адаҷа. ҷои гипсакардон мисол аз кафели задаги астем ва болош бошад кафели гладки, болои ҷараш ҳам бошад бардораи азиз, кафелиш кафели гладки, ҳама 45 градус буридаги аст ва дар Тоҷикистон ки мисол баъзеҳо фақат як намуд мезананд ва бинед бардораи азиз ки декорам карда мешавад, яъне метавонед ки д се намуд кафела подборки мезанед ва мисол мешавад ки ина ҷое ки ванара мемонӣ мисол қадараш шод меям, метавонед ки ина шкаф басозӣ бардораи азиз, шкаф не ҳама ин гипсакардона ва кафел қатъи активат кардаги аст. Иҷаш оинаш бошад сенсорный аст бардораи азиз, хаванашам бигем хеле калон аст, потолокш натижной ништияк медаги ва калидор ҷа медорем спалнишам бардораи азиз 5 ба 3.5 аст, ин ки чӣ қадар калон аст, пилинтусош ҳама лакирований аст, яъне тайёр ва потолокш натижной стена бошад обои краска, пацирко ҳам мондаги аст, спалнишам хеле калон аст бардораи азиз. Бардораи азиз залаи баъд омадаги аст спалниш. Ва мерем бардоро ба кухни калидор. Бинед ки бардоро кухни калидор қатъи дарш бигем ки сплашной аст бардораи азиз. Ва ина мерем бардораи азиз калидор кухни, бинед ки дар яъне озода аст, уй аст бардораи азиз. Кухни ҳам хона ҳаст, ҳам кухни бигем ҷои хӯрӣ ҷои ҳамаҷи. Бинед кухниш чӣ қадар калон аст бардораи азиз. Иҷа бошад ҷои телевизор аст, потолокош натижной, ҷои освещение омадаги аст, ҳар ҷояш мебинаш чӣ қадаги нест, эҳсос кадаги нест. Ина бардораи азиз бинед ки полуш бошад, полуш кафел аст, кафела бинед ки чӣ қадар задаги аст. Кафела чӣ намуде ки бизанӣ бардораи азиз вид медиҳад, барое ки рӯз то рӯз мо пешинаро фикр намекунем, рӯз то рӯз мегӯем ки тараққиёт пешрафтес аст, метавонӣ ки мисол кафела чӣ намуде ки рисунка бибурорӣ вид медиҳад, бигем ки уже чӣ мешавад, декор мешавад рӯз то рӯз, ҳамин бинед ки аз шпаклёвка дига чизо ҳар чӣ намуд чизо сохтеса, бинед калидорша кухни қатъи калидор бинед чӣ қадар калон аст бардораи азиз. Ва балкон мерем, балконшам хеле калон аст, где-то қариб 3 ба 1.20 аст бардораи азиз. ина балконш потолокш обичный краска, хафак ва ина усто амирбек ин рӯзи охирон рӯзи кор будан сиёмка кардем ва иш бошад шефи калон. ина бинед бардораи азиз ки вақте ки дар саршавӣ кор медроӣ, мегӣ ки ман ира чӣ хел мақсад буд мекунам, чанд рӯз вақтам мегирад, чӣ қадар ҳамаша фикр мекунем. ва бинед ки вақте кор буд мешавад боварид намеяд ки ҳамин кора ман хидм кардаги ҳастам, аллакайда уже галагеншон кор намекунам. имрӯз рӯзи хурсандӣ аст бардораи азиз. дастгирӣ касоне ки дастгирӣ карда бошанд ҳазору раҳмати калон ва касе ки меҳмони канали мо аст бардораи азиз, ҳатман подписатсия кунен, подписатсия лайка фаромӯш накунен. агар хоҳед ки ремонтҳои беҳтарин замонавиро ёд бигирен, дар анин канали специалисти ҷики обуна шавем бардораи азиз, дастгирӣ кунен, иншоалло мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. хайр.